ҳамад салом алейкум бардор, хуш омадем ба канали Есем Шарипов. Бо шумо ҳастам ман автори канал Муҳаммад Шарипов. Имрӯз гап мезанем дар бораи ҳамун даюси нокаси тоҷике ки хича яҳудӣ мегира ки ҳам Аллоҳи моро даштном кард, ҳам паёмбари моро ва дини моро. Дар бораи ӯ, дар бораи лангари, дар бораи Усмон. Яъне ки мо дар ин масъала гап задагӣ будем, лекин дар уҷа танҳо дар бораи ҳамин яҳудӣ гап задем. Як количествои дигаи сперматозоид дар бадани зани ту ворид кардан барои комплимента и кори фоида мебинад. Пас чӣ дар корае ки дар ин видео бо ҳам Усмону ҳам лангариро добавид кунем? Барои он хотире ки лангари видео карда гапҳои гуфт ки тамоман асос надора. Ва имрӯз ма гапҳои ӯ одама полочка ба полочка мемонам ва лавзи ӯро ба шумо тарҷума мекунам ки дар видео чӣ гуфт. Яъне ки чӣ дар кораи лавзи тоҷикиро ба тоҷикича тарҷума мекунӣ. Бале, як ҳама хеле мафҳум аст, меган подмена понятия, яъне ки иваз кардани мафҳуми гап. Ин кора, ин приёма бисёр истифода мебаранд. Айни замон истифода бурдастанд пропагандистои Россия ба фоидаи ҷанге ки бо Украина рафтаистай, дар СМИ журналистҳо истифода мебаранд, чизе ки дар асл нестай, дигар хеле меганша. Лангари ҳамин приёма истифода бурд. یکی نعوذ بالله با هستن شخصیتایی که از پشت همیو گپ میزنن مرا دشمن حقارت میکنن ва и приём дама намегзара. Чизе ки ма гуфтагӣ будам ки ма дар ягон одам видео намекунам то вақте ки дама кор нагиранд, лекин ин одам дама кор гирифт барои он хотире ки рӯи рост хеста тӯҳмат кардастай. بعد اسم شریپوف ҳоло ма дар шумо ҳамаша подробна мефаҳмонам ки ин одам чӣ гуфтестай дар асл ва одамое ки ҳамин корро дастгирӣ карда лайк мондагин баъди тамошо кардани ин видео мумкин ки шарм дорен аз хитон. ва пеш аз дар ин бора подробна гап задан мехостам як чиз дигарро бугум ки бисёри мо ба ҳар ҷо сафар мекунем. Бисёр одамо ба мошин, баъзеҳо ба опел, баъзеҳо ба нолпиёда, хар қати, автобус қати, чилпо ё ин ки дигар чизо қати. Мешава ҳолатое ки мо истифода мебарем аз самолёт. Ба он нигоҳ накарда ки ин кор редка дар ҳаёти мо рух мета, лекин ин кор важнияй. Ягон хатоги мо бояд рух натиҳем ва на барои ҳама ин кор осонай. Мисол ба авиакаса рафтан метавоне ки душвор боша, аз хотири вақт нарасидан шуд ягон кори дигар ё ин ки аз онлайн авиакасаҳо истифода бурда наметавонад. Роҳи ҳалли мушкили ҳастай бародаро. Онлайн авиакаса ки номерои WhatsApp-шон дар болои экрани шумо ҳастай, ба тамоми направлениҳо билет доранд, метавонед заказ кунед бо комиссияи хеле ҳам дастрас. Ба боварӣ 100% беташвиш бошед. Марҳамат, онлайн авиакаса истифода барем. Акон сар мекунем видеоро. Вақте ки ту мара ака мегӯй ва мегӯй ки ман тара мешносам, ман тара ҳурмат мекунам, ман дар ҳамаи ҷо шишсаву хеста, ҳатто мегӯй Аллоҳ ҳам шоҳидае ки ман дар ҳаққи ту дуо мекунам. لوبوی جدا میشیشتم میخستم ما احترامت میکنم حرمت میکنم الله شاهده در حق داج دعا هم کردگیم. лекин пеш аз ин кор мехезӣ мепурсӣ ки اسم شریپوف اسم شریپوف همین خلایان نامش چی گفته؟ تکرار کنید اسم شریپوف اسم شریپوف همین خلایان نامش الله شاهده در حق داج دعا هم کردگیم. яъне ки чиро нишон медиҳад? ира меган дар ду стул шиштан. Чӣ гуна ту бар як ҳарфи худат нишон дода ки дар ду стул мешинӣ? оне ки маро таъриф мекардӣ дар ҳоле ки ту нома намедонӣ. ту чӣ гуна дар ҳаққи ман дуо мекардӣ дар ҳоле ки ту нома намедонӣ? ту дуоро ба ки переадресоват мекардӣ? чӣ мегуфтӣ дар вақти дуо кардан? روندود میکند ё ин ки ту дар куҷо шиштаву хестан ту маро таъриф мекардӣ? мо бо ту якҷоя спортзал рафтагӣ нестем, приседания кардагӣ нестем. дар куҷо ту шиштаву хестан ту маро таъриф мекардӣ? барои чӣ хотир ту ин гапа гуфтӣ? барои он хотире ки хости ҳамон хел нишон будӣ ки гапи ту дар ма ягон хел сахт нарасаву, но при этом дар халқ та прав нишон будӣ ва бо дар болаи ҳамин бои сеюм стул ҳам мешава. боя хел нишон доде ки типа ту вот какой-то намедонам ауе ки мара намешносӣ, лекин бо гапи хита худ бридести ки ман дар ҳама ҷо туро таъриф мекардам. и барои ту шармоварае. روم میسوزد накун дигаи хе чизоро. дар ин видео ма чизоеро мегум ки ман набояд ба ту бугум. яъне ки ту ҳамчун баромад кардаисте ки ба мисли душмани ма, ба мисли противники ма. меган ку предупрежден значит вооружен. чӣ дар корае ки ту душманта предупредит ки ни короеро ки набояд бикунад. барои он хотире ки ба он нигоҳ накарда ки какой привет такой ответ мегам, ман ба ин принсип ҳаракат мекунам, лекин бо дар дуруни ма як тарафи хоксорӣ ҳастай ки яъне ки всё равно раҳм дар дуруни ма ҳастай. ва ҳамчунин бо рафиқат Рамазон. ҳоли ма дар ту ҳам гап дорам дар давоми видео. худода яъне ки اسم شریپوف اسم شریپوف گوش که برادر تا توش تو پتفریجدت کردی همیرا تا دانی رحمت میگم. раҳмат гуфтӣ, саломат бошӣ ки
қадр кардии чизое ки фаҳмондем та лекин ба хотири оне ки давоми ин видео дашномаҳое дорад ки шахси мусалмон таҳаммул карда наметона ва аз гузоштани чунин видео ки паёнбар мона аллоҳ мона дин мона ва китоби муқаддас мона шунидани ин ма фикр мекунам ки худаш ба ғайр аз оне ки гуноҳай бо дар як аз дига пешниҳод кардан ки чунин дашномаро бишнава раҳмат гуфтагид қабулай оне ки мегӯи сели як одама намедонен чиз накунен цели як одама намедонен чиз накунен ба номи аллоҳ қасам аз аввал то охир ама целитра медонам на танҳо айтра ва мақсади ҳамин видео дар чӣ буд медонам савол дар ҷа ба миён меояд ки пас раст ки ман медонам чӣ ба нагуфтаистам ки чиро медонам худат медонӣ барои чӣ барои он хотире ки дар он намуд коре ки ту кор кардестӣ ман намехоҳам и тарафша гап занам намехоҳам ӯ тарафша фаҳмидӣ умуман дар ҳамин бора ман аз ягон тарафаш гап задан намехоҳам лекин оне ки ма гап задам он қарзи маа мо ҳам гунаҳгор мешавем вақте ки чунин кора пешниҳод мекунем тарзи фикри халқа тарзи фикри тамошобина ту агар ки ба ихтиёри худ гирифтагӣ бошӣ тамошобин интихоби худша дорад метавона тура гӯш куна метавона тура бовар куна ё ин ки ту метавонӣ тамошобина управлят кунӣ ида ма кор надорам но то ошто ки як шахс мебароя дини маро дашном мекуна аллоҳа дашном мекуна паёнбари моро дашном мекуна ма вазифаам ки бибуром гап занам ва оне ки ма буромада гап задагим видеои ма танҳо ба ана ҳамин яҳудӣ дахл дошт ки ялакай имон надора ялакай мусалмон нестай на танҳо мусалмон нестай аз гапош дида мо хулоса бурорем и тамоман дар ягон дин нестай атеистай фаҳмидему ва як чанд туҳматое ки ту дар ин видео кардагӣ бар тарафи ма ва ҳамчунин ба тарафи усмон ҳоло мо дар ин ҷа гап мезанем ки ту чӣ гуна гапатов додӣ чӣ гуна туҳмат кардӣ трани метавонам ки ҳозир бугумад ягон ашибката бугум ашибкат бисёр бародар 24 соат намо адин экспертиш меган чӣ меган намура мезади реклама мекардӣ мегашти метавонам бугумад яъне ки гуфтӣ ки трани метавонам а ягон ашибката бугум трани ашибкат бисёрай гуфтӣ метавонам бугум лекин гуфтӣ то ест ки ту гуфтӣ ё ин ки нагуфтӣ вақте ки гуфтӣ чӣ ба мегӯӣ метавонам бугум прямо бугу ҷое ки метавонам бугумша бибир дар монтаж кардан прямо бугуша 24 соат адин эксперт реклама мекарди якумш ки 24 соат гуфтагид и гапи дуруғай ман 24 соат реклама намекунам ман вообще ҳо реклама мекунам раҳмат ки хотиррасон кардӣ аёдум баромада буд бардор ссилкаи дар комментария видео закрепиш дега и ба шумо имконият медиҳад ки дар бурди ҷангувару бозингаро пул кор кунед ва фаромӯш накунед истифода бурдани промокода ба ёрдами промокод шумо метавонед ки дар якум депозитон бонус ба даст биёред ссилка ва промокод дар якум комментария закрепич дега мерем далши метавонам бугумуд не ту гуфти алакай падмена понятие накун чизере ки гуфтӣ нагӯ ки нагуфтам банда бехато нестай яъне ки ба оне ки ту мегӯӣ банда бехато нестай ту гуфтании ки хатогии маро гуфтан дар кор набуд ман ҳам метавонам ки хатогии тура бугум ва ина ма хатогии тура ма гуфтам ки ту адин эксперт реклама мекунӣ савол дар куҷо ма хатогии тура гуфтам савол ба ту дар куҷо ма номи лангари гирифтам ту номи Эсем Шарипов гирифтӣ дар куҷо ман номи тура гирифтам дар куҷо ман дар бораи ту гап задам и кори ту и гапи ту туҳмате мара сахт дар чӣ мераса ту бародари маи вай кофир и кофир лаънатӣ бародари ма ва ту нестай яки ту бародари ма ҳастӣ аз бегонагон чӣ бинолем ки ҳарчӣ бар ман кард ошно кард ту имрӯз бародари маи ту вора мотиватсия додӣ ту против ма видео кардӣ фаҳмидӣ бародар якумаш исправид мекунам шеъре ки хондӣ шеъра ғалат нахон ман аз бегонагон ҳаргиз нанолам ҳар он чӣ кард бо ман он ошино кард ва дуюмаш таҳлили ин ғазал дар ин ҷа ягон хел дахолат надорад яъне ки истифода набар аз он чизе ки муҳим нестай чӣ мегӯӣ муҳим онае ки чӣ хел мегӯӣ гуфта фикр накун ки ту сухана ширин мекунӣ сухани ширин дар мардум мегзара агар ки ин гап дар ма дахолат дошта боша ман мехезам таҳлилиш мекунам барои ҳамун туда тамоман невигднае против ма баромадан умуман невигднае баромадан гуфтӣ ки ту бародари маи як пишти як кофира мегирӣ ва ӯра мотиватсия метӣ ин туҳмати 100% якумаш ман аз пишти ӯ набаромадам ӯра ман мотиватсия надодам видеое ки ман видео кардагем дар асоси ҳамун ту гап задаистаӣ ту будуро видеоро ҳамаша бин ва далши оне ки ту ҳақ надорӣ як каса кофир бугӯй чӣ коре ки кардагӣ набоша ҳукми кофириро ягон банда дода наметавонад ва ин гапи ман ба хотири пуштибонӣ пуштигирӣ кардани ӯ нестай зани ӯро ма дар даҳани ӯ ма
тамоми чӣ шикофе ки дорад дар ҳамаш ма ягон вақт маоро пуштибонӣ кардагӣ нестам ва намекунам. Лекин видео дар чӣ буд ва ту гуфтести ки ирам дастгирӣ кардӣ, ҳоло ман дар видео мегӯм ки ман чӣ гуфтам. Лекин ман мехоҳам ки аввал суханои тура ман перевод кунам ба забони одамӣ. Ту чӣ гуфтестӣ? Дигар тамошобин, дигар блогерҳо чунин гапҳоро хават кунанд бихӯранд, мада намегзарад. аният на что ту мегӯи ман мнение хидма гуфтам, но ман медонам шумо мегӯем ки ман мақсад дашмо карда чиз карда. Яъне ки правилно гуфтӣ ҳо ман медонам ки шумо ногапа то охира нагуфтед. Дидӣ лангари аз падарам ман як сухан шунавидагиам вақте ки бисёр ҳамихел саволҳо шудам масад и одам чӣ хел, ӯ одам чӣ хел, фалон одам дигараш ва як сухан гуфтагӣ буд. Беҳтар ҳамун сухан хеле ҳам хуб маъно дорад. Гуфт охе куҷо мепурсӣ ки дигааш чӣ хеле, чӣ кор кунам дигааш. Ами шавки сарт дар ами болишт ки мондӣ пеш айхову ты худат 100% медонӣ ки ты тварӣ ё ин ки одами нормалӣ. Дати як совет, агар намоз бихонӣ дар сари ҷои намоз ё ки агар нахонӣ дар вақти хоб рафтанат, просто вақте ки ором мешай, ты дар бораи видеот фикр кар, дар бораи гапҳои гуфтесаи ва дар бораи оне ки гуфтӣ ки аз ҳадафи ман дарак надорен, гап назанен, дар бораи ин фикр кар. Ва ҳоло видеое ки нами гапе ки задӣ ҳоло ман амира таҳлил мекунам, дар бораи ҳамин фикр кун ва фақат дар гапот Аллоҳ мегӯй, фикр кун ки ту мегӯй Аллоҳ медонад ки ман чӣ кор кардам, ҳадафи ман чӣ буд. Ту фикр кун ки оё ҳамин кори ту стоит буд, арзанда буд ба ҳамин кор ё ин ки не. Яъне ки видеое ки Усмон барои ту гуфтак, ман дар ҳамун видео кардаги ман чӣ гуфтам? Дашноми Усмона мондум ва гуфтам ки ин хел одаморо ба забони худшон ҷавоб додан дар кора. Яъне гуфтам ҳамун яҳудиёе ки ҳамин хел чӣ мекунанд, ба забони худшон ҷавоб доданд, ҳамин хел дағал. Ва гуфтам баъзе блогерҳо, ихе гуфтам баъзе блогерҳо дағал ва мондум пример Усмон овардам. Ва Усмон естественно ки дар бораи ту ҳам гап задагия. Дар аввали видео гуфтам ки бародаро ман медонам ки шумо хостен ҳақоратҳоро бишнавен, лекин ман намемонам, барое ки ин хуб нест. Ана ака ҳоло ман дар ту гуфтестам имена, ман дар видео номи тура нагуфта будам. Ҳозир на ту ҳамин қадараш ман фаҳмидам ки ту қадям одам адин на адин гап задагӣ. Метхоҳӣ ки ҳамун одама рӯи аслиша нишон будӣ. Правилно? Ту метонисти ки баромад кунӣ, бумони записҳои ҳамонро чӣ хеле ки ман мондам, ҷое ки таги дар Фаластин чанд ҳазоротона киштем, дигараш ҳамаша дашном кардагия мони ва вақте ки мисол номи Аллоҳа мегира, номи дина, номи пайғомбара мегира, мисол ҳамун номша гирифтану мондию ҳақоратша хатия би запикат мекардӣ, штоби намемондӣ, мебридӣ, то ки мардум именно ба гӯшо нашава ва ба даҳани худ мегуфтӣ ки бародаро инами одамо Аллоҳмон монд, на пайғомбармон, на динмон, ҳамаша дашном кард. Чӣ хеле ки ден ҷое ки ман запикат кардам, дар ҳаминҷа дашноме буд ки мара вуҷудум намебардошт монам. Лекин ту шишти ӯ гӯш кардӣ, тура ягон кас заставит кардагӣ набуд, вай худаш паҳн кардагӣ набуд видеора. Ту сабабгор шидӣ ки ҳамин дашномаро чандин уммати мусалмон шунавид. Мақсади гапи ман инаи буд. Оне ки ту чӣ ҳадаф дорӣ ва ин кора ту барои чӣ кардӣ, ман ира медонам, ман ира 100% медонам ва ман нагуфтестам. Барои чӣ ки барои он хотире ки ман намехоҳам дай дахолат кунам. Ва вақте ки ман чунин мнение хама мехезам мегӯям ки ҳамин кора набояд мемонден, та агар шунавидӣ ва ҳамин гап да ту ҳам дахолат дошта бошад, да ту бояд як чанд блогери дига ҳам ранги ту ҳаста, бибинен ки дахтон дахолат дора, просто гӯш кунен, хаб кунен, ҷавоб натен дама. И вообще да шумо вигда неста. Шумо противник ки ман вообще шида наметонен. خدای ما همون شخصی هسته که در تمام جهات را به مشکلی دچار میکنه. چه خیلی که در اینجا گپ زدی خداوند شخصی هسته که گفته استغفرالله، خداوند شخص نیسته. من اگر بگم بخیزم از این جهت گپ زنم، تمام کلی ویدیوهای شما پرابلم نیه. همش نه تنها ویدیو، من در یک کارتینکا ایتی که در برای ما کردگی در بالای کارتینکا نتپیس نویسوندگی، ما نمورا میخوام که یک ویدیو کلام کنم، نمو داتر گناهگار کنم، گناهایت را بیام. شما просто наметонед хати мара рақобат карда. Вақте ки ма гап задам, мнение хима гуфтам, дахолат накунед. Гӯш кардин, ҷим бишинем бестен. Ягона ярохе ки ту дорӣ ва ту ра худат 100% медонӣ ки ту да ман истифода бурда наметониша. Айрӯи ақлат фикр кунӣ, ту яроха да ман истифода ҳеҷ вақт набояд барӣ. Барое ки барои худат хуб нестай дар натиҷа. Ту ира 100% мефаҳмӣ, аллакай фаҳмидести ки ман чӣ гуфтестам ва аллакай ту дарк кардӣ ки оне ки мегӯӣ ки намедонен, ӯ гапи ту ба ман тааллуқ надорад. Ман прекрасно медонам ва бозам гуфтестам. Да ман кор гирифтан дар кор нестай даи система, ман даи система дахолат намекунам. Но оне ки дар Аллоҳи ман дахолат мекуна ё ки дар ягон чизои шахсӣ, ман вай да обязанам бибурам гап занам ва мебурам гап мезанам ва фикри ман озодай. Ман ҳақ дорам ки бурам фикри худ ман бугум
ва ту шунавиди ки ман правильно гуфтестам, набро гап наза против ма, барое ки ман мебурам бо таҳлил мекунам. ҳамун якчанд одамоеро ки ту мехоҳӣ фикр рехта бирасонӣ, обратно ответи видеои ман сабаб мешава ки наметавонӣ расонда. Просто ту наметавонӣ фикрта расонда. Ва Рамазон, ман дар ту видео кардагӣ набудам. Ту биромадӣ дар ман, навишти ки мехоҳӣ дар ман видео кунӣ барои ман. Барои ким кадом одам хостак маро поставид кунад. Ман тура гуфтам ки ту да невигнае ки ту хита душмани ман кунӣ. Но агар ки бихоҳӣ видео кунӣ, аз ман напурс. Хез кун. Но иша бидон ки ман баъдаш видео мекунам. аз байн чандин моҳ гузашт. Ту накардӣ видеоро. ғайрат нарасида, лекин имрӯз ту видеоро мехези дар группаи телеграмат опубликовать мекунӣ, поделиться мекунӣ. қарор бестак. нарас, лезид накӣ. ба ӯ одаме ки зуруд намераса. ай тарафи номардӣ не, ай тарафи номардӣ мераса зуруд. имена аз тарафи номардиш ман фикр мекунам ки ба хотире ки шумо дар байни аудиторияен карьератона ҷазир мекунед. ай тарафи номардӣ агар бихезен қатима, ман ҳам хадар коритон мекунам ки даф мешина ютуб хитон просто халқ дар рӯтон туф кунад. ин кор шумо медонед ки ай дасти ман меояд. медонам ман чӣ кор кунам. барои ҳамин хотир ай тарафи номардиш умуман лезид накунед. ва аз тарафи мардиш зури шумо ба ман намераса просто. наметонен гап зада, наметонен ягон хел аргументировать карда. вақте ки ман видео мекунам, аргументировать мекунам, гапи ман факту далел қатъия. шумо чӣ? ман метонам яминуста бугум мегӯӣ, лекин ман нагуфтестам, тарахас мегӯӣ адни экспет. Хорошо, адни экспет қиморай, адни экспет ҳаромай. ман каза фреб накардаистам ки ҳалолай, ранги садои умед нагирифтестам дар дуруни конкурс навошигмону бугум ки ҳалолай. Вопрос, вақти қатима чақ меброен, як видеоро мехезен мегӯен адни экспет реклама кард. далши чӣ кор мекунен? далши чӣ мекунен? далшиша чиша мегӯен далши? видеои дигарам мегӯен адни экспет реклама мекунад. далши чӣ мегӯен? тупик мешен. Просто совет кор нагирен. вақти ошибкаро карден, ошибкаҳо бисёра ошибкаҳои шумо ман то ҳозир нарасидастам. барои ҳам хотире ки ман ҳамин гуна ба худам як правила доштам то ҳамин вақта ва дорум. одам то да ман нараса, ман намерасам гуфтагӣ будам. ва ҳам Рамазон, ҳам Лангари ҳар дита да ман расиден. яъне ки ту сурати маро дар бораи ман гап задӣ, уж видеои тура гирифта дар телеграмаш опубликовать кард. инаям як предупреждение. нарасен. зуртон намераса аз ҷиҳати гапзанӣ, аз ҷиҳати видеокунӣ, аз ҷиҳати факту далело, аз ҷиҳати прав будан ё ин ки неправ будан. бай палучат кард барои хичав. бай палучат кард ки ина имрӯз уже видеои бахшишиш броместай. ҳозирам эҳтиромат мекунам. вай палучат кард, ман то ҳозира гуфтагӣ мешавад видеош мондагӣ дар телеграм канали ма ки биброя ман қатиш гап занам ва дар телеграм канал бидроен ки одамо чӣ хел қатию чӣ мекунанд. ягон кас пишти ӯро нагирифта, ягон кас аз пишти ӯ нахеста, и гапа никогда нагӯ. никогда. и гап тӯҳмати 100%. ҳар як одаме ки дар вақти сёмкаи ма дар канали ту лайк мондагиян дар ҳамин гапҳои ту, бародаро, лайк мондану намондан дар видео и маҷбурӣ нестай, и озодай. яъне ки лайк мондани шумо онеро нишон медиҳад ки шумо ба фикри ҳамун блогер розиен ё ин ки не. агар ба фикри ман розӣ бошен, лайк монед, набошен не. ин кор озодай. ва одамое ки дар канали ту дар ҳамин гапҳот лайк мондагиян, ҳаморо ман намедонам ки ту значит конкретна мазгишона шудагӣ. ки ту рӯи рост хеста гуфтаисти ки ма Усмон пишти ҳамун даюса гирифтем, пишти ҳамун яҳудие ки аллоҳи моро дашном кард, пишти ҳамунро гирифтем гуфтаистаӣ ва одамо тура бовар кардагиян. дар куҷо мо пишти ӯро як факт биёр ки, як факт биёр ки ма пишти ҳамун одама гирифтагием ё ин ки Усмон пишти ҳамун одама гирифтагиай. як факт биёр, ма куни лич мекунам дар байни Лондон аз ту бахшиш мепурсам. як факт биёр ки ма пишти ҳамро гирифтам. талобой ҷо мешинам мехезам мегӯм ки бародарай ман ёро ҳурмат мекунам, ҳарчанд ки қатит гап задагӣ нестам. ҳамин хат мегӯм ки ҳамеша эҳтиром ки хита тамом. просто хита эҳтиром ки гап дори 6 секунда метавонӣ ки номри маро биёвӣ гап занӣ. ма якумаш худма эҳтиром мекунам ва одамоям ҳастанд ки маро хуб эҳтиром мекунанд. ва турам одаме ҳастӣ ки аз байни подписчикои мо биромада аз мо илҳом гирифта блогер шудагиен. фаҳмидӣ? ма мехезам номри тура мековуму қатиту дар ягон бора гап мезанам ки ту чӣ ба ихе кардӣ, ихе кардӣ. мақсади ма қати гап задан нест. мақсади ма қати мардум гап задан аст. ма аудитория дорам. фаҳмо? вақте ки яъне ки ма дар видеоро пафтан ки бин ки як яҳудии хар чунин дашном кардагиай ва шумо имена шумо инами ҳозир ту гапҳои хита чӣ хел мебурӣ ки инами хитам вақте ки видеоро партофтен эълон мекунен ки ҳар як одам, ҳар як блогере ки ҳамин дар бораи ҳамин одам гап намезанад фалон фалон. вақте ки мебуроянд гап мезананд,
ты мегӯӣ ки чӣ ба гап задан шумо метонистед ки қатъи ман адин гап занен. Вопрос дада бояд гап занан ё ин ки не? Яъне ки бояд гап занан агар гапиша бигӯян ки бояд тада маъқул боша? Не, конечно. Вақте ки бояд гап занан, ҳуқуқи гапзанӣ доран, ҳар як одам мнени худша мега. Ва ма ростша мегӯм. Ва мнени ма и ростай. Яъне ки гапи ма кӯтоҳ карда гап занем дар бораи ҳамин яҳудӣ ма чӣ гуфтум? Дашномаш кардам, пасттарин одамаш гуфтум. Ҳамаи гапа гуфтум шуд. Дар видео бинен ки ман ба ёд нестам ма чӣ гапо гуфтам. Дар видео бидроем бинен. Ва дар бораи худи ҳамин дашном гуфтум ки бояд чунин дашноморо намемондам ба хотири оне ки вақте ки одам гӯш мекунад як гапа, шеърай, сурудай, дашнома чизе ҳастай нестай, автоматӣ дар дуруни мозгиш ҳамун такрор мешавад. Яъне ки одам худша гунаҳгор ҳис мекунад. Дисти истини мусалмон тоқат кардан наметавонад ки дар бех гӯшинаи хеле биқапаву аюс якас дашном кардан бигира. Ва ту мегӯӣ ки Аллоҳ шоҳидае ки нияти ма, мақсади ма аз ин кор чӣ буд? Дар сари ҷойнамоз бестак, дар сари ҷойнамоз ва ба ёд биёр ҳамин гапта. Ва действителна Аллоҳа бугӯ ки бипурс ки оё арзанда буд ҳамин кори ма ки ма дар инҷа истифода барам аз оне ки мардум да бештар намефора. Ва Аллоҳи поки ма тра дашном кардан ва паёнбара дашном кардан ва дина дашном кардан ва ма ина гӯш кардаму пауза накардам, набридам. Баъдан бо монтаж кардам, бо партофтам. Метонистам ки ҷое ки тра дашном кардан, Аллоҳи поки ма ҷое ки тра дашном кардан, ман метонистам ки запикат кунам, лекин ман накардам. Пурс баъдан, оё ҳамин кори ма чӣ гунаҳ? Просто барои худат, барои ради вот чувствои худ, ради ҳиссиёти худат. Бадим кардан, конкретна зарарам расондан, баъди хоксорӣ гум мешавад, даф мешававу баъд бо дигар хел гап мезанам. Бароям дар охир маъқул нашид ягон кортон, ягон гаптон ман метавонам бубурам гап занам свободна. Гӯш кардӣ, дидӣ, роид кардан, просто айпай кори худатша накун, ҷавоб нагардон. Барое ки ман мебурам бо таҳлил мекунам. Боқӣ монда чӣ кори мекунӣ, намекунӣ, ранги рамазонворӣ ман урам гуфтагӣ будам. Чӣ коре мекунӣ, намекунӣ, ихтиёр дахтай. Ай ман напурс, но ман ҷавоб мегардонам. Ҳама да хайр бародаро, то видеоҳои оянда.